Caz caz caz. Caz caz caz. Caz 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 caz. Assalomu alaykum do'stlar. Imroz mini test drive'da mashina Honda Jazz. Honda Jazz so'lida 2012. So'lida 2012 официально Россияда ҳамин машина фурӯхта шудааги. Дим поколение ҳамин машина, якум поколенияш ба фикрам ки официально Россияда ана фурӯхта шудааги набуд. Европейский рынокда буд. Буд. Россияда буда, не ки тарафҳои ана Владивостокда. И ҳозир рулаш чапанай. Ана рӯи хеле ростанаш зиёди бад буд. А Япония бисёр овардагианаш. Дар тарафи Япония бисёр буд. Соли 2012 144,000 гаштагиай. Ана мотораш 300 лошадине сила дорад. ин ҳами қадар гаштагиай машина 144,000 ягон чи иваз кардаги нестаеш. То ҳатто ин агар ақибша нигоҳ кунем, дискоша бинен тамом шудагиай. Ҳами камакак нимҷаш намеқапа. Дидестен? Ними дигашта намеқапа. Ира хай аз тарик ҳай мекуна 144,000 да вообще ягон чи иваз кардаги нестаеш. ин дискои сунша бинен ақибша. Машина соли 2012 вақти харидам. ин ҳами комплектатсияш, коробкаш механика 100,000 рубл меистод. Айни ҳол. Ин машин агар ки буфрӯшаш, ана примерно 50,000 меистад. Ҳозир капот чавӣ мекунем. Капот. ина марҳамат капоташ. ина моторша бинен чӣ хеле майда ака. ин характеристикаи ҳами аккумуляторшам дида натунистем. Хулас, ина ҳеҷ воздушный фильтр, мотор худаш ягон бор ба фикрам шуштагӣ нестаеш ҳамин худо. Занг задагӣ трумпадронаш. 144,000 гаштагиай, умуман иваз кардагӣ неста. Ягон чиша, на ходовка, ҳеҷ фақат масла рехтагиай гаштагиай. Масла рехтаву гаштагиай. Мотораш майда ҳай. ба ҳама ҳамин нигоҳ накарда ки машини майдаҳакай ҳами класси машинода бигем на гольф класс медроя ё ки Тоҷикистонда бигем тико будана, не ки и камакак бои хеле калонтаракай. Дарунаш шуртараю калонтаракай. Фикр кунеда соли 2012 да 900,000 рубл меистод. Ҳозир 900,000 рубл да хеле машин дид наметан. Ҳамин машино ба фикр минимум 1,200,000 1,300,000 месан агар сеюм поколенияш буброям. ин ҳами хел. ин болош. ҳозир сидени қафоша, дари қафоша бикунем. нигоҳ кунеда ма ақиби худам даштагим. ҷора нигоҳ кунем чанд қадар зиёда. ҷои зиёд дора. Ба ҳама ин нигоҳ накарда бо инҷада сидениё шайко. ин нигоҳ кунем чӣ складоват мешавад. нигоҳ кунем. Оп, дидесен? Баландш мекунӣ. Пишам мефурӣ. Оп, иса. Ина ихе. Диди? Ровни полшид. Ира агар уславонем аст, нигоҳ кун. Ҳозир айсо гӯш кунем. Диди? Ровни полшид. Не, хеле система ҳамчунон вуҷуд дорад. Ранги як бигем скамейкае ку. Ранги як скамейкае да, намчиш. Намше. Сидениша нигоҳ кунед, ранги як скамейка болош мекунӣ. ин харакаш ҷада оператсия мекунад. Тамом, хай маҳкамаш мекунем. Расходи машин. Мотораш бояд бор мегӯм. Механика коробкаш 101 лошадине сила дора. 101 лошадине сила дора. Расходаш трассада 3 литр. 3 литр. Даруни 6 да ба гуфти соҳибаш ки где-то 5,5-6 литр мехӯрад. Дарша як бор дига ҳуй мекунем, нигоҳ кунем. Интерьерша нигоҳ кунем. Чӣ хел придумат кардагиам. бахшиш машин камакак ҷазира. Ҳамаш қоидави. Дароша вақте маҳкам мекунӣ ку чӣ хел маҳкам мешавад.
решетка маҳкам мешавад. Хоп. мақсад мошин хча уверини вай мекунада ва ҳамаи ами вай нигоҳ накарда ки размерош майдаҳа кай чияй уверини ҳайш мекуни ягон проблема ягон чи неста ҳам мягкия ба размерош нигоҳ накарда мошин мягкия дин кайсия ки ремента бигзарон ремента бигзарон ремента гузарон мегӯяд. Диюм скорости на 40 рафтестем. На 40 мегзарем. Уверенияд, а? Ягон тахбихи зиёдӣ намекунам мошин. ҳамон соҳибаш пеша и ҳами Honda Jazz якум поколениша доштагия. Мақсад ҳами мошин ҳам қадар маъқул шидае ки он мошинша фурӯхтае ира рафтае ай автосалон гирифтае. Ина ҳамиша ай автосалон гирифтагия. Мегам ада маъқулае мақсад мошин. %. Раҳ шурӯъ меқапа мягкия. ҳамин касе ки Toyota агар ҳай кардагӣ боша ку ҳамин технически характеристикаҳош ҳамин ездавии характеристикаҳош ҳамаш як хеле қариб қатъи ҳамин чиё Toyota. Сиденьёшам удобния ҳам қадаре ки ҳамин сиденьёш айку сиденьёш камакак читарака кӯтоҳтарака вақте ки мешинӣ инҷа бистем нишон медиҳам сиденьёш кӯтоҳтарака вақте ки мешинӣ ина поайку по тои ҷомаага и қадари дигаш берун дайда ина ага камакак ага дурустарак боша бо ҳам қадар хубтара ҳам қадари дига хубтара. касе ки агар маъқулаш боша метавонанд ҳамин мошинҳоро нигоҳ кунанд. ай берун компактни хушрӯая не ки дар дарун бигирем ҷош бисёр бо ҷош бисёр нархаш вторичка да где-то 500 000 метавони ки 450 тада то 400 тара биёвин то 400 тара биёвин расходаш ва пишек ҳамай запчастош хай мошинои ами каресиву чӣ қати қариб ки яка қадар қиматам нестанд. хуб майли маъқул шуда боша агар дастгирӣ кунем. аллоҳ нигаҳбон.